тантанаҳои таҷлили бошукӯҳи ҷашни байналмилалии Наврӯз дар шаҳри Турсунзода ба истифода додани якчанд иншооти соҳаҳои мухталиф оғоз гардид. Аз ҷумла дар ҷамоати деҳоти ба номи Турсун Туйчиев як бинои панҷошёнаи истиқоматӣ ки аз 42 хона, марказҳои хизматрасонӣ дар ошёнаи якум ва таваққуфгоҳ барои нақлиёт иборат мебошад, ба истифода дода шуд. Ҳамзамон дар ин ҷо маркази саломатии деҳаи Саркор ки аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сардор 2008 бунёд гардидааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Маркази саломатӣ дар 2 ошёна қомат афрохта аз дорухона, 18 утоқи корӣ, маҷлисгоҳ ва дигар хоҷагиҳои ёрирасон иборат мебошад. қаблан дар ин мавзеъ маркази саломатӣ якошона фаъолият мекард ки бо мурури замон ниёз ба азнавсозӣ пайдо намуда буд. Дар доираи корҳои созандагӣ ву бунёдкорӣ масъулини ҷамъият иқдом гирифта сохтмони ин маркази саломатиро аз моҳи майи соли 2024 оғоз намуданд ва дар муҳлати камтар аз як сол бо тарҳу намои зебо сохта ба истифода доданд. Маркази саломатии деҳаи Саркор ҳанӯз соли 1990 сохта шуда ва ба он ҳамон замон бо сокинони 4000 нафар хизмат мерасонд. имрӯз бошад ин деҳаи Саркор сокинонашон бо миқдори 20000 нафар расидааст. Бинобар ба ин зарурат омад ки як бинои маркази нави замонавӣ сохта ва ба истифода диҳанд. маркази саломатӣ дорои шароити муосири тиббӣ буда барои кормандон фазои мусоиди фаъолият ва таҷҳизоти тиббии замонавӣ фароҳам оварда шудааст. Теперь жители будут уверены, что рядом есть хорошие специалисты, хорошие врачи с современными оборудованиями. Это делает жизнь более здоровым, более безопасным. А то, что открытие поликлиники совпало с Наврузом, это символично, так как весна – это время новых идей, новых открытий, новых задач, новых начинаний. сохта ба истифода додани чунин муассисаҳои соҳаи тандурустӣ ба рушду пешрафти соҳа ва беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии деҳот заминаи мусоид фароҳам меорад. маркази саломатии деҳаи Саркор ҷиҳати амалисозии сиёсати созандаи роҳбарияти олии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шуда мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. марказ дорои шароити муосири ташхис табобатӣ буда барои баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ мусоидат менамояд. давоми 3 моҳи аввали соли 2025 дар шаҳри Турсунзода бинои нави 2 муассисаи сертобии шабакаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ ба истифода дода шуд ки имрӯзҳо ба сокинон дар сатҳи баланд хизматрасонӣ намуда истодаанд. дастгириҳои ҳукумати кишвар дар бахши хусусӣ ва додани имтиёзҳо ба соҳибкорон имконият фароҳам овард ки онҳо дар баробари бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ инчунин ба рушди инфрасохтори хоҷагии халқ низ саҳмгузорӣ менамоянд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хусусан пешвои миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкорон имкониятҳои васеъ фароҳам оварданд ва мо низ аз ин имкониятҳо истифода бурда ба ободии ҳалқамон ба ободии деҳаи худумон саҳм гузошта истодем. ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва пешвои миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро аз номи ширкати Сардор низ баён менамоям. дар идома ба чанде аз соҳибкорон ҷиҳати саҳмгузорӣ дар ободонии диёр сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода тақдим карда шуд. дар таҷлили иди байналмилалии Наврӯз ба шаҳри Турсунзода намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва меҳмонон аз вилояти Сурхандарёи ҷумҳурӣ дӯсту бародари Ӯзбекистон ташриф оварда дар тантанаҳои идона иштирок намуданд. дар базмгоҳи асосии наврӯзӣ сокинони ҷамъиятҳои деҳот, коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ва хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри Турсунзода маҳсулоти худро ба маъраз гузошта ҳамзамон дастархони идона иборат аз анвои гуногуни миллӣ ороста шуда пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. сипас баромадкунандагон аҳли ҷамъомадагонро бо ҷашни фархундаи Наврӯз таҳният гуфта оид ба густариши робитаҳои Тоҷикистон ва кишварҳои ҷаҳон ҷиҳати боз ҳам муаррифии бештар намудани анъанаҳои хоси Наврӯз ибрози андеша намуданд. ҳикмати Наврӯз аз донишу хират, меҳру муҳаббат, сулҳу субот ва шодиву нишод иборат буда дар
طول هزار ساله ها با مفهوم وحدت آفر خود مردم ما را همدل و متحد و به دوستی، صمیمیت و مهر و محبت انسانی هدایت نموده است. این است که ساکنان شهر ترسونزاده با یک خوشحالی و خرسندی بردوام جشن زیبای بهار نوروز را به همدیگر تبریک گفته در فضای تنتنوی این عید اجدادی را دست جمعانه تجلیل نمودند. برنامه رنگین فرهنگی عبارت از سرود و ترانه‌های دلانگیز به چاره‌بینی شکوهی تازه ضم نمود.